ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Ҳама каса як бор дига бародара хуш омаден. Дар навори имрӯза мо 14 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳр ноҳияҳои кишвар. Мошинои хуб бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кунед, дастгириро фаромӯш накунед ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон бародаро ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунед. Зинда ва сарбаланд бошед. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. мегзарем мо боша ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 147 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якам мошини фурӯшӣ ҳастад Opel Astra F соли баҳрори 1996 кузофи седан, ранг бошад сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон расходи зиёдӣ надорад, газу бензин ҳар 100% кор мекунад, кондитсионер дорад, документ дорад, 9 моҳи дига фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад бародаро дар шаҳри Ваҳдат ва нархша боша гуфтеса 33000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 223000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занем, бо савдорам мекунем ша. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. доюм мошини фурӯшӣ ҳастад Daewoo Espero соли барориш 1995 кузов седан, ранг боша кабуд, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби корӣ қарор дорад, мега соҳибаш. мошин кам гаштагига 1 сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза гардонем 94000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфта муомила дорад, бо арзона мекунем ша. барои маълумоти бештар ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии Opel Astra F соли барориш 1995 кузофи хетчбек, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега краскаш нав кардагем, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад дӯстон мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 29000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 196000 рубл. харидори конкрет набоша гуфта бо арзона мешавад. марҳамат барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ ҳастад Toyota Mark II соли барориш 1998 кузофи седан, ранг боша сафед, объем мотор боша 2.0 сӯзишворӣ боша бензину газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, моторша нав пачка задагем, камбудӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат ва нархша боша гуфтеса 30000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 203000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомила дорад, арзона мекунем ша. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. лайкгузори бародар фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастад Daewoo Lacetti соли барориш 2007 сол кузофи седан, ранг боша сафед, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфта фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дӯстон ва нархша боша гуфтеса 27500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 186000 рубл. харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фурӯшӣ ҳастад Daewoo Lacetti соли барориш 2006 сол кузофи седан, ранг боша серебристӣ, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензину газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш документош тамомштагӣ, пусидагӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 30000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 203000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзона мекунем ша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯшиаста Opel Astra F соли барори 1996 кузови хетчбек рангбоша кабуд, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 30,000 сомонии тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 203,000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтесай арзона мекунемша. Барои маълумоти иловагира дӯстон ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Марҳамат, занг занед, мошина ай даст натен. ҳаштум мошини фурӯшиаста Opel Vectra B соли барори 1996 кузови седан, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. Мошина гуфтаи состояниш беҳтаринай, расход надорад, тренировка 1 сола ҳастай, мотор хадавои зурай, моторш экатекай срочно фурӯхта мешавад. Айни ҳол қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаров ва нархша боша гуфтесай 32,000 сомонии тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 216,000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтаи муомилат дора, арзона мекунемша. Барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаров ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Нӯҳум мошини фурӯшиаста Opel Vectra A соли барори 1992 кузови седан, объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. Мошина гуфтаи краскаш раднои хирчай 1 сола ҳуҷҷат дора, газа бензин ҳардаш кор мекунад, мотор расход надора, нав мотор кадаги печгаш гуфтаи 100% ягон камбудӣ надора, кор мекунад, акклиматорш навай, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ бародаров ва нархша боша гуфтесай 12,000 сомонии тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 81,000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтаи бо муомила дора, арзон мешавад гуфта фақат дар пеши мошин. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаров ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Даҳум мошини фурӯшиаста ВАЗ 2110 соли барори 2004 сол кузови седан, рангбоша серебристи, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега мотор инжектор, краскаш нав бе сарапина, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон ва нархша боша гуфтесай 16000 сомонии тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 108000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтаи муомила дора, савдо мешавад. Барои маълумоти иловагӣ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фурӯшиаста Opel Astra G соли барори 1998 кузови хетчбек рангбоша серебристи, объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. Мошин гуфтаи дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, кузоваш пусидагӣ задагӣ надора, баллону акклиматор нав, салонаш тозай, умуман газадагӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 39000 сомонии тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 264,000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтаи бо арзона мекунемша. Барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаров ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшиаста Mercedes-Benz V201 соли барори 1993 кузови седан, мотор 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш коробка 5-тагай д электропакет дора, мотор нав паук, баллону 80%, хадавой боша 90%, срочно фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора дӯстон ва нархша боша гуфтесай 24000 сомонии тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 162000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтаи бо арзона мешавад. Барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фурӯшиаста Opel Astra F соли барори 1996 кузови хетчбек, объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега мошин вагона як дастгаштагиай срочно фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаров ва нархша боша гуфтесай 36000 сомонии тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 243000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтаи арзона мекунемша. Барои маълумоти бештара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран да муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 14 мошини фурӯшиаста ВАЗ 21099 соли барори 2002 кузов седан, мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошин гуфтаи дар ҳолати хуб қарор дора, пола барод заводид мешавад,
камбуди надора газ бензин кор мекунад, мотор инжектор буд гуфта карбюраторш каде срочна фурохта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 8000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 54000 рубл. Харидори ниқ боша гуфта марҳамат занг занӣ бо савдо мешава. Барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. Зинда ва сарбаланд бошен. бародаро, мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. То навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен. худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.